салом бинандагони ҳамешагии телевизиони Сафина. бовар дорем ки шумо борҳо намоишномаи найрангҳои майсараи театри Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айниро тамошо кардаву аз он ғизои маънавӣ гирифтаед. ин навбат мо аз намоишномаи мазкур ҳунарпешаи соҳибистеъдод, соҳибҳунару хушсадо, зани ҳалиму меҳрубон, чеҳраи тобноки санъати театри тоҷик, дорандаи ордени шараф Шарофат Усмонзодаро интихоб кардем ва бобати нақши эшон аз ин намоишнома суҳбат меороем. рӯзу рӯзгоратон пур аз файзу сахо, пур аз шодиву нишод бошад. ташаккур. бигзор ҳамеша санъати шумо баландпарвоз намояд ва ҳунару садову кору пайкоратон мондагору ҷовидона бошад. ташаккур барои даъвататон. аслан дар ин намоишнома шумо нақши Амаи Ойхонро мебозидед ва хело ҷолиб ҳам буд. нақши бозидаатон кадом паҳлӯяш ба худатон писанд омад? майсара як зани рӯзгӯй аст, бисёр ҳам меҳрубон ҳаст, аммо намемонад ки як кас нисбати ӯ ягон ҳарфи бад гӯяд. ӯ ҳамеша кӯшиш мекунад ки ростгӯ бошад ва дар зиндагӣ вафодор аст. новобаста аз он ки дар зиндагиаш чӣ воқеаҳо рух медиҳад, ӯ ҳамеша таҳаммул мекунад. аслан ҳамин нақш ба ман хеле писанд аст. дар намоиш як эпизод ҳаст ки вақте ба хонааш мулло Ҳидоят ворид мешавад, бояд ӯро либосҳои занона пӯшонад. ҳамин лаҳза барои ман писанд аст. ман як чизро хотиррасон кардани ҳастам ки дар ҳамин нақши майсара ки дар найракҳои майсара худи Шарофат нақш мебозад, ман ростша мегӯм ҳастанд дар театр нафароне ки овозҳои заноне ки ҳамин нақш офарида метавонанд, не ки аз уддаи ҳамин нақши майсара баромада наметавонанд. барои он ки натонистанд Шарофатбону ҳозир ягона нақш меофарад дар ҳамин намоишнома. барои он ки ҳар як нақш вақте ки инсон меофарад ё ҳунарманд меофарад, ваш бедорхобӣ мекашад, кор мекунад. барои он ки вай майсара худаш бояд найранг, худи ҳамин намоишнома найрангҳои майсара ном дорад, бояд найранг қати мардума ҳамун се нафаре ки мехоҳанд ки ба занӣ қабул кунанд ҳамин ойхона, ҳар сеша фиреб карда ҷошо бишинонда ҳамин майсара мекунанд. ана маҳтоб маҳтоб ой шӯрам дунё ғарқ шавад ҳам мурғоби беғам чӣ қадар коҳиш кунед аммаҷон боз ҳам кам ҳардуятон бозе дар боғ бозе дар боғ хиромо در جوانی ران دوران بیارمان با هم دیگر مناسبت هر دوی شما هر دوی ما مناسب عشقتون را پاسبان شده با جانم مادر شده هر خدمتم رسانم با هم دیگر مناسبت هر دوی شمایان Шарофат Усмонзода яке аз ҳунармандони пешсафи театрамон мебошад, ҳамчун солистаи опера. дар тамоми намоишҳои операвӣ ки рӯи саҳна мегузорем, доиман дар нақшҳои асосӣ рол боз мекунам ва бо ҳунари худ, бо санъати овозхонии худ ва бо ҳунари дар саҳна нақшҳоро бозӣ кардан як дар дили тамошобин як меҳри зиёде пайдо кардааст. дар бобати
нақши Майсара гап занам, ки дар оперетаи Сулаймон Юдаков «Найрангҳои Майсара», ки дар он Шарофатхон нақши асосиро бозиданд. Ва ин яке аз нақшҳои чӣ гӯям, нақши асосӣ ба он маъне ҳаст, ки дар гирди атрофи ин шахсият, яъне ки персонаже ки Майсара ҳаст, тамоми спектакл сохта шудааст. ва иҷроиши ин нақш бениҳоят мушкил ва муҳим буд. ва Шарофатхон дар ин нақш тавонист, ки тамоми ҳунари худро нишон дода ва он образи Майсараро дар ин спектакл зинда гардонад. баробари рӯи саҳна омадани Шарофат Усмонзода аллакай як дилгармӣ ва самимияти ду дилдода бештар мегардад, аммо ҳунарпеша бо ҳаяҷон ба қаҳрамонҳо назар меандозад. ҳамин тавр не? шояд ба ҳаяҷон не, балки ба як меҳру муҳаббат бошад. дар ин вақт Майсара шояд ҷавонии худашро ба ёд орад. ба ин ду ҷавон меҳру муҳаббати худашро мехоҳад бахшад. яъне шумо ин лаҳзаҳо ҳаёти ҷавони худро ба ёд овардед, ҳамин тавр? ҳамин хеле гӯем ҳам мешавад. Майсара ки худаш муҷаррад буд ва дар зиндагӣ азоб кашид ва худаш танҳо буд, зиндагии худашро танҳо мегузошт. Намехост, ки ин ду ҷавон ҳам танҳо бошану ва мехост, ки як ишқи самимию як ишқи зебо дошта бошанд. ва кӯшиш мекард, ки ин ду ҷавон якҷоя шаванд. аз пушти девор бо хушҳолӣ мулоҳидоятро назорат мекардед ва диққати худро ба он равона карда гоҳо ҳар гуна ишораҳо мекардед. ин лаҳзаи намоишнома дар дил чӣ мақсад доштед? мулоҳидоят дар ҳар як намоиши мазҳакавӣ бояд як персонажи бошад, ки барои тамошобин як ҷолиб бошаду хандовар бошад. бале, дар ин оперета ин мулоҳидоят аст. як марди содда, гӯем ки вай ба ҳама суханҳо бовар мекунад. бале, Майсара ҳам дар суҳбат бо мулоҳидоят ҳар гуна найрангҳояшро истифода мебарад. якумаш фаҳмам, ки ба кадом мақсад мулоҳидоят ба хонаи ман ворид шуд. баъд фаҳмида, ки вай соддаҳак аммо ошиқи ойхон шудааст. найрангҳои Майсара дар он аст, ки мулоҳидоятро мағлуб кунад ва ба мақсадаш он нарасад. намоишномаи найрангҳои Майсара бо забони тоҷикӣ, яъне давлатӣ, манзури бинандагон гардидааст, дар ҳоле ки шумо аксари намоишномаҳоро бо забони русӣ намоиш медиҳед. бароятон аз худ кардани ин асар мушкил набуд? ҳар як асар, ҳар як нақш мушкили худашро дорад. вақте ки то нақши худатро аз худ накунӣ, дар дилат ҷой накунӣ, ана то ҳамон вақта шояд мушкил бошад. бубар ба хона инро. амаҷон, чӣ ҳо ҳаст инҷо? аз раҳмати модарат буд, аз ҳар хел либосҳо. падарам чӣ ҳол дорад? фикру зикраш шумоён дар тараддуд тоятон ойхон. раҳмат холаҷон, тоямонро тез оред. шарманда эй шарм не, ин бахт аст. ин бахтро шумо мебинед. иншоаллоҳ сербачаю серкача мешавед. омин. аллоҳу акбар. шунидӣ ойхон? абши ҳаққаст рост. холаҷон, рӯёнидедми тилоҳатам аз қозӣ. мурад қозӣ бароҳат равад қозӣ. нахӯр аслоғам
روزی می شود همه جا و جا حق بر جانب حق دار است. حالا است قاضی فریبگر چونم بابت کنم که از بزرگ در روکک رفته گوشت روغن بیار. خوب شده است خاله جان. آی خان دخترم، لبای اما جان تو رفته آب بیار یک شوربای با مزاک میپزیم. خوب شده است اما جان. мо на танҳо ба забони русӣ балки бо забони итолиявӣ франсавӣ намоишномаҳое нишон медиҳем, лек забони тоҷикӣ забони давлатии модарии мо ҳаст ва мо кӯшиш мекунем ки бисёртар намоишномаҳои мо бо забони тоҷикӣ бошад, барое ки забони тоҷикӣ забони модарии мо хеле ширин аст. мулло ҳидоят аз шумо чӣ мехостанд ки ин қадар бо самимият муошират мекарданд? ӯ як мақсад дошт, мехост ки ойхонро ба занӣ гирад. пеш аз оне ки дили ойхонро ёбад, мулло ҳидоят аввал ба пеши аммаш омад, ба пеши ман ва бояд аввал дили маро ёбад ки яъне розигии маро аввал гирад ки ойхонро ба занӣ гирад. ба найрангҳои ман бовар карду ойхонро аз даст дод. ҳангоме ки мулло дӯст ба назди майсара меояд, эҳсосоташ дигар мегардад. ин лаҳзаи намоишномаро каме нақл мекардед. мулло дӯст як марди бисёр ҳам ҷиддӣ, ҳамчун майсара муҷаррад аст ва чанд сол боз майсараро дӯст медошт. вақте ки ба майсара изҳори муҳаббат мекунад, мо дар намоиш мебинем ки майсара ҳам муллодӯстро дӯст медоштааст. барои давомдиҳии найрангҳояш муллодӯст бисёр кӯмак мекунад ба майсара. муллодӯст аз аввал майсараро дӯст медошт ва ба ҳамин хотир эҳтиромаш мекард. ненагӯяндо майсарахон бо ту як ҷоё бинем ҳаёт, бо ту як ҷоё бинем ҳаёт. ой дилрабоё хуш дорад ман, ҳама шабҳоё бедорад ман, ҳама шабҳоё бедорад ман, хуморад ман, ҷононат ман, бедорад ман, ҷон. майсара, о майсара. کیست آنجا؟ من ملا دوست. خوش ملا جان، چی خدمت؟ از قاضی خبر آوردم. میسره خان به نزدم بیایند گفت. وقتم نیست. ملا جان. خیر میسره خان، خیر، پناهتون به خدا. صحت باشید میسره خان. وای ربایا خوش دارم. саҳнаи намоишномаи найрангҳои майсара албатта ки муҳити деҳаро мемонад ки касе аз тамошояш ҳаловат мебарад. бахусус омадани хоҷа ба зиндагиятон тағйироти дигар ворид мекунад. ҳамин тавр не? гем ки намоиши асосӣ аз вориди хоҷадарға сар мешавад. барои он ки хоҷадарға якум шахсе буд ки ба майсара гуфт ки ойхонро ба занӣ мегирад. барои он ки марҳум бародари майсара ба хоҷадарға як васиқа монд. васиқаи бо нақди 20 тилло буд. аммо ин васиқаро баъд аз гузаштани бародараш майсара ба дасташ нагирифт ва хоҷадарға ба ҳамин сабаб ӯ мехост ойхонро ба занӣ гираду аз ҳамин васиқа даст кашад. خوش، چی باید کرد؟ چی باید کرد؟ چی باید کرد؟ چی باید کرد؟ هست شرعی را شبها رفت اومد کردم ایستم.
میخوانم به گوش او ترانه. خب روزی که حجت وثیقه رسید به مایا، هر شبتان میگذرد با ای خان. جانم تصدق. انشالله کلید مراد به قلف مقصد میرسد. ойхонро ҳангоме ки медузданд шумо безобита мегардед ва илоҷи воқеаро меҷӯед. сабаби дуздидани ойхон дар чи аст? сабаб дар он ки қозӣ як гӯем одами баднафс, одаме ки аллакай дар хонааш якчанд зан дорад, мехоҳад ойхонро ба занӣ гирад ва медузад ойхонро. албатта майсара зиқ мешавад ва ҳалли мушкилиро меҷӯяд. مشکل بوده هست این صبح شو، تنها منم بیوه مدام مشکل بوده هست این صبح شو. از کس علیک نبرد سلام، این وقتی من بیزار بوده است، این وقتی من بیزار بوده است. از کس سلام نبرد سلام، این وقتی من بیزار بوده است، این وقتی من بیزار بوده است. با یک مهارت баланд, با یک تمام نازکی‌هایی که در ژانر اپرتا که لازم است توانستند که آن را زنده کنند و ده کار برایم. خصوصا ژانر اپرتا یک ژانر مشکل است. اگر که در ژانر اپرا فقط خوانش هست، در ژانر اپرتا غیر از خوانش باید که همچون اکتور درامایی نقش آفرید در صحنه و سینتز این دو ژانر اپرا و درامایی در اپرتا وجود دارد و بسیار خرسندم که دائما این یکم ژانر اپرتا نیست که ما در روی صحنه میگذاریم. چندین اپرتای خصوصا هم تاجیکی بود از بسته‌کاران تاجیک، هم از بسته‌کاران جهانی و روسی که روی صحنه ما گذاشتیم. دائما شرافت خان از تمام نقش‌هایی که ما در پیش آن کس واگذار میکنیم، از عهده تمام نقش‌ها با یک مهارت بلند میبرایم. کارش میداند، مهنتش میداند، مهنت میکند صافدلانه، صادقانه، هم برای تئاتر، هم برای وطن عزیزمان، هم برای خودش. من به شرافت بانو بردباری ها، سلامتی، عمر دراز و در فتح قله های بلند صنعت کسبی موفقیت های کلان آرزو دارم. ما میدونیم که شرافت عثمانزاده در صحنه هنر هم سرود میخواند، هم نقش های گوناگون را در نمایشنامه ها اجرا میکند. برای خود شما نقش آفریدن بیشتر پسند است یا اینکه سرود خواندن؟ اپرا این هم نقش آفریدن، هم در وقت نقش آفریدن سرود خواندن است. برای همین من نمیتوانم بگم که کدومیش بیشتر است. شاید هر دوش. کمی اطراف سفرهای هنری اتون نقل میکرده، یعنی که در دولت‌های خارجی صنعت تئاتر تاجیک رو چگونه میپذیرند؟ من بسیار در سفرهای هنری تاجیکستانی عزیزمان را معرفی میکنم و بسیار خرسند هستم از اون که بعد از
концертҳо намояндаҳои ҳамун давлатҳо бисёр хурсанд мешаванд ва ба ҳаяҷон меоянд, ки махсус барои опера ки дар тоҷикистон ҳастанд ҳам ҳунармандон, ҳам сатҳи ҳамин ҳунармандон боло ҳаст дар операсароӣ. Хеле дар сатҳи баланд қабул мекунанд ва ба кафкубиҳои гарму ҷӯшон истиқбол мегиранд. саломат бошед. ман бо камоли эҳтиром гуфта метавонам, ки Шарофат Усмонзода яке аз сарсупурдагони санъати касбӣ аст ва яке аз сарсупурдагони театри касбӣ аст. барои чӣ? барои он ки ба синну соли ҷавониаш нигоҳ накарда, санъати касбии тоҷикро дар бисёр давлатҳо муаррифӣ намуд ва дар саҳнаи театр аллакай, агар хато накунам, зиёда аз 25 нақш офаридааст, ки хурду калон, нақшҳои майдаю калону то ба имрӯз ба ҳамчун устоди пешбари саҳна имрӯз дар театр кор мекунад. мо ҳамкор ҳастем, бисёр консертҳо ҳамроҳ хондем, ҳамроҳи Шарофатбону, бисёр намоишномаҳо ҳамроҳ хондем ва як хислати хуб дорад Шарофатбону, ки ин ё он нақше ки режиссёр, дирижёр ва ин ё он ҳамкор ба ӯ тавсия медиҳад, вай дар муддати кӯтоҳтарин ҳаракат мекунад, ки аз уддаи ҳамин нақш баромада аллакай дар саҳнаи театр баромада сарояд. ё ягон суруд бошад, агар аз тарафи ягон композитор як рӯзба тайёр карда пагаш ба омада мехонад, ки ин мегӯянд ки сарсупурдаи касби худ. каме дар бораи рӯзгори паси пардагӣ Майсара сухан мегуфтед. ин қаҳрамон чӣ рӯзгореро аз сар гузаронидааст? солҳои зиёд ҳаст ки шавҳарашро аз даст дод, бефарзанд ва баъд бародарашро аз даст дод. дар зиндагиаш танҳо як ҷан дошт ойхон ва зиндагии худашро барои ана ҳамин ҷанаш мебурд. Майсара як занест, ки дар зиндагӣ бисёр лаҳзаҳои сахту андӯхгинро аз сараш гузаронидааст. дар намоишномаи найрангҳои Майсара шумо ҷои мардҳоро ғуломи худ мекунед ва ба найрангҳои Майсара мардҳоро меафтонед. ин қисмат хело шавқовар аст, ҳамин не? бале, вақте ки Майсара аллакай мефаҳмад, ки бо ин се ошиқи зор бо ҷанг ҳалли кор нест, ӯ бо ёрии муллодӯст, чӯпон ва ойхон як саҳнача тайёр мекунад барои ин се нафар. ҳар яктаи ин ошиқро ба хонааш даъват мекунад. аллакай дониста бо ҳамин найрангҳояш Майсара ҳар яктаи онҳоро қозӣ, ҳоҷадарға ва мулло ҳидоятро ба хонааш даъват мекунад ва бо тарзи як саҳнача онҳоро ҷазо медиҳад. муҳаббати ойхон ба дилам сахт ҷо шудааст. کسی که عشق دارد ایمان دارد. وای راست میگوید بانو جان. تقصیر جان لبای جان لبای. شما مردی نورانی وای حضور دنگیره من آیخان رو به نزدتون میارم. تستر شوید تستر. وای مامورم آیخان با. چی بود؟ از چی باشد که دلم حال کرده ایستاده است. Майсара хон, зудтар шавед. Вай, ман тоқатам тоқ шуд. حاضر تیار با خدمت. حاضر تستر شوید شب تا سحر با شما یار وای یارانه آی خان بیاره یارانه آی خان بیاره. چی شده؟ آی خان جان آی
خانی جام کمی بیایی تستر بیا майсара кушодара کی بای ман чӯпон ҳозӣ беэмонро мекунам چیگا چیگا کی بای چپون میکوشد زودتر مرا پنهان کن میسره شرمنده شدم شما شرمنده بوده مور аз аввал то охир дар тамоми ин ҳолатҳо ман ҳамчун коркард сардирижори ҳамин спектакл будам бо рӯи саҳна гузоштем бо устод шавкат халилов тамоми ҳолатҳои ин спектакл дар иҷрои Шарофатхон ба ман маъқул аст. Ман наметавонам ки яке аз онҳоро аз дигаре бартарӣ бинам. ҷои ҷиянатон ойхон мардеро либоси занона мепӯшонед ва ба хоҷа тақдим менамоед. ин ҳам яке аз найрангҳои майсара буд. албатта мулло ҳидоят ки ба хозгорӣ меояд ва барои гӯё арӯсаш либос меорад. дар ҳамун саҳна майсара мепӯшонад ҳамун либосҳоро ба мулло ҳидоят ва ба хоҷадарға бале ба хоҷадарға ӯро ҳамчун ойхон муаррифӣ мекунад. ва аз ин воқеа ва аз ин саҳна худи мулло ҳидоят яъне бехабар аст. албатта между прочим ҳозир чӯпон медарод аз мужикитон ягон чи намемонад. пушед тестар кани чӣ овардед? вай истед кани зудтар вай чӯпон омад дар дасташ ханҷари капакало ой мекушаде шарманда чорта мешавед. кани شما با میشود мама намешавад. пушед рост шавед арӯс мешавед. кани خوشحالی пушед вай тестар кани намоишнома бо чӣ анҷом меёбад? чун ҳар як намоиши мазҳакавӣ намоиши мо бо як хурсандӣ ба як ошиқи ҷавонон чӯпон ва ойхон ишқи майсараю муллодӯст ва албатта ҷазои он се нафар мегардад. яъне қисмати худи майсара чӣ гуна анҷом меёбад? майсара бахташро меёбад. با اینها چیکار کنیم خالجان؟ مولادوست های کنید مادر و بابازار بیگذار خلق تماشا کند و میخندد به این حال. ملا هدایت خان و پیش نمایید شما پگاه در بازاری مال دلال بشوید. این نیرنگ شما میسر خان و عالم شد داستان. ташаккури зиёд барои як суҳбати самимӣ. росте аз суҳбат бо шумо хеле хушам омад. бисёр як суҳбати хотирмон буд. ташаккур. дар фаъолияти эҷодиятон бошад бароро таманно мекунем. бинандагони ҳамешагии телевизиони Сафина бовар дорем ки бо тамошои ин намоишнома таъбатон болида гардед, зеро намоишнома аз ҳаҷву мутоиба кам набуд ва қаҳрамони барномаи нақш буданд аз намоишномаи найрангҳои майсара ҳунарпешаи муваффақ Серталош, Бонуи нотакрор Шарофат Усмонзода аз театри Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ. хайр, хуш бошед.